ахиран маълум гардид, ки ду рамзикории варзидаи муорибаҳои омехта Ҳабиб Нурмагомедов ва Тони Фергюсон дар куҷо рақобат мекунанд? Салом бинандагони Хабар ТВ, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. интизор меравад рақобати қаҳрамони ҷаҳон оид ба муорибаи омехта дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов ва ҳамтои амрикои ӯ Тони Фергюсон дар рӯзи 18 апрели соли 2020 дар шаҳри Ню-Йорк баргузор гардад. ва дар ин бора менеҷери қаҳрамони ҷаҳон Али Абдулазиз дар саҳифаи Твиттер хабар додааст, ки Али Абдулазиз нусхаи созишнома бо имзои Ҳабибро дар саҳифаи худ базнашр намудааст, ки рафтем санади рақобати ду рамзикор Ҳабиб ва Тони Фергюсон ба имзо расид. Қаҳрамон ин санаро бисёр интизор буд ва акнун ба мақсади худ расид. уқоб бори дигар дар Бруклин ба хотири ҳаводорони худ фуруд меояд, навиштааст ӯ. Зимнан роҳбари UFC Дана Уайт хабар додааст, ки муорибаи деринтизор дар толори Брагас Гентер дар шаҳри Ню-Йорк баргузор мегардад. ёдрас мешавем, ки Ҳабиб Нурмагомедов рамзикории шинохтаи доғестонӣ дар Абу-Даби шаби 7 сентябр бо истифода аз усули буғикунанда рақиби амрикояш Дастин Порьеро шикаст дод ва камарбандии қаҳрамони худро барои маротибаи дуввум ҳифз кард. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред? Ҳабиб оё мебурад ин дафъаи Тони Фергюсонро ё намебурад? Шумо ҳатман дар комментария нависед, шумо чӣ мехоҳед?